Happy New Year! Hello guys! Салом, дӯстон ва забономӯзони азиз! Хушомадед ба канали tajenglish.com, маконе ҳаст, ки барои шумо забони англисиро ҳамҷо воситаи муошар мефаҳмонад. Ва дар ин видео мо тасмим гирифтем, ки барои шумо панҷ роҳи табрик намудани соли навро бо забони англисӣ фаҳмонем. Пас моро ҳамроҳӣ намоед. Number one. Соли нав муборак. Бо забони англисӣ чӣ хел мегӯянд? Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Number two. Happy 2021 to you. Happy 2021 to you. Яъне соли 2021 барои шумо табрик. Number three. May your all dreams come true. May your all dreams come true. Яъне бигзор ҳамаи орзуҳоят ҷомаи амал пӯшад ё ин ки бигзор ҳамаи орзуҳоят амалӣ шавад. Number four. May you have an ocean of happiness. May you have an ocean of happiness. Яъне бигзор саодатмандӣ, хушбахтии беканор дошта бошӣ. Number five. Success attend you. Success attend you. Яъне муваффақият насибат бошад. Success attend you. Муваффақият насибат бошад. Ин буд панҷ роҳи табрик намудани соли нав бо забони англисӣ. Please practice and use it. Машқ кунед ва дар амал иҷро кунед. Забономӯзон ва дӯстони азиз, ҳамин шуморо бо фарорасии соли 2021 табрик намуда, пеш аз ҳама барои шумо саодатмандӣ, хушбахтӣ ва саломатӣ бардавом хоҳонам ва дар омӯзиши забони англисӣ барои шумо бурдбориҳо ва натиҷаи беҳтарин орзумандам. Ва дар соли 2021 мо тасмим гирифтем, ки боз дарсҳои ҷолиб, осон ва қулайи забони англисиро омода карда, барои шумо пешниҳод кунем ва мо орзу дорем, ки шумо бо мо ҳастед. Goodbye, see you next time. Happy New Year. Bye.